Ассалому алайкум, апа хоҳарои азиз, тамошобинои гиромӣ, ҳама каса хушомадед ба канали мо. Тамошобино, имрӯз дар навори мо, духтаро, ҳалвои тари тоҷикӣ мешавад. Баъд бошад, тамошобинои ман, шаурмаи хонагӣ кардам. Хай, имрӯз влоги хонагӣ, духтаро. Шита будам дар хона, дилам ширинӣ кашид. Тамошобино, ман бисёртар ай берун кофе истифода мебарам. Ҳамин кофеҳои латте, капучино аппаратӣ бениҳоят бамазза мешавад. Лекин имрӯз ки дар хона будам, фурсати имконияти дар берунам хеле кофе хӯрдан надоштам. Пачкакӣ дар хона харидагим. Всё равно маззаш дигар хела, лекин ба ҳар ҳол ай ҳичи ячи. Кофе тайёр кардам, духтарам, хеле пирожоки шоколадный қати хӯрдум, дилам сахт ширинӣ кашид. Баъд гуфтум, бе якта ҳалвои тари тоҷикӣ кунам. Идов овдорак кардам, нон тар карда хӯрданда бениҳоят бамазза, чиста дамашни, духтаро. Хулас, ҳамаи чизои мо як ба як дар кора. Даҷа сковородкаро ҷӯш кардам, духтаро. Чӣ хеле ки шумо дидесте, ҳамаи чизи ман як ба як омода карда иштагия барои ҳалвои тари ман. Равғана рехтам, тамошобинои азизи ман, ҷӯш кардам равғана. Баъдан дар ҳамин равғани ҷӯш кардагим, духтаро, 2 қошуқ шакар меандозум, сирхак биёя гуфта ҳалвом. Вақте ки шакар дар равғани ҷӯш сирх мешавад, цветш бениҳоят хушрӯ мешавад. Ба ҳамин хотир 2 қошуқ шакар партофтум, баъдан орд сирх кардам, баъд шакарма дар оби ҷӯш тар карда, қандоб карда, баъди сирх кардан рехтам, тамошобинои азизи ман. Хулас, ҳамаша дар навор шумо дидестен, нишон дода гузаштагим, духтаро. Марҳамат кунед, касоне ки мехоҳанд, ки ҳалвои тари очагӣ, яъне ки дар вақти майдакиёш хӯрдагиай хӯранд, ҳамин хеле рецепти ма қати тайёр кунед, як ба як монанд мешавад, духтаро. Рости гап, дар инҷа овш камтар кам омадагиай ай ман, лекин 100% буд, духтаро. Хӯрдем, бисёр бениҳоят бамазза буд. Худам шаб хӯрдум, баъд бо саҳар иқаша ҷои кори апам бурдум, духтаро. Тамошобинои азизи ман, навори мо давом мекунад, бо мо бошед. Дар рабти навори мо шаурмаи хонагиам тайёркуниша нишон дода гузаштагим, духтаро. Бо мо бошед, навори мо давом дорад. Оқибат хок шавад ҳусну ҷамоли ману ту, хубу бад мегузарад, вой ба ҳоли ману ту. Зиндагӣ мегузарад, мо ҳама мегузарем, лаҳзаҳо мемиранд, мо фақат менигарем. Байни киштии замон ҳамагӣ ҳамсафарем, чӣ қадар бехабарем, чӣ қадар бехабарем. Ҳам дилӣ нест дигар, ҳам забонӣ шудагум, меҳрубонӣ шудагум, меҳрубонӣ шудагум. Ғайбату ки наравост, қадрдонӣ шудагум, меҳрубонӣ шудагум, меҳрубонӣ шудагум. Чашму гӯш аст, вале ҳамагӣ кӯру карем, чӣ қадар бехабарем, чӣ қадар бехабарем. Зиндагӣ мегузарад, мо ҳама мегузарем, лаҳзаҳо мемиранд, мо фақат менигарем. Қадри ҳамдигарро гар бидонем ҳама, хуш бихонем ҳама, хуш бихонем ҳама. Номи неке аз худ гар бимонем ҳама, ҷовидонем ҳама. Ҷовидонем ҳама, марг боз аст ту уқоб, ҳамагӣ мушти парем, чӣ қадар бехабарем, чӣ қадар бехабарем. Зиндагӣ мегузарад, мо ҳама мегузарем, лаҳзаҳо мемиранд, мо фақат менигарем. Байни киштии замон ҳамагӣ ҳамсафарем, чӣ қадар бехабарем, чӣ қадар бехабарем. Ҳарфи дилам дарду давоям наш. Тамошобинои азиз, орда хушрӯ карда сирх кардем, кофта кофта хушрӯ карда сирх кардем, духтаро. Баъде ки орди мо сирх шид, мо анаму шакар қати оби ҷӯша якҷоя карда, қандоб карда рехтем. Шумо камтар зиёдтар дозед, бо бениҳоят хуб мешавад, барое ки айман ғафзтарак омада буд, лекин бисёр бамазза шуда буд, овуш кам буд, духтаро. Хулас, ордам хеле сирх карда гирифтам, баъдан қандоба рехта, кофта хушрӯ карда аралаш карда гирифтам. Бовар кунед, аҷоибот шид. Дар навор нишон додагим, духтаро, бо мо бошед. Қиссаҳоям нашнавӣ, зори киву. Тамошобини азиз, қандоба андохтем баъди орда қати равған сирх кардан. Хушрӯ карда мековем, духтаро, беиз кофта кофта мегирем, барое ки кулла кулла шида мечаспанд. Барои начаспидану кулуб назадан кофтан мегирем, тез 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 хушрӯ карда мековем. Баъдан хеле хушрӯ мешавад, хеле кофтан мегирем, духтаро, хушрӯ мешава, баиш чӣ мегӯям, дарунаш хушрӯ мешава, яхел ҳавор мешава, ҳам пухтан мегира, ҳам рангшам аҷоиб мешавад, духтаро. Дар навор нишон додагим, бо мо бошед. Обша камтарак бисёртар дозед, бо хушрӯтар мешавад, духтаро. Чӣ хеле ки дар навор дидесте, ҳалвои морам қариби тайёр шудан шид. Хеле хушрӯ карда кофта кофта тайёр карда гирифтем, духтаро. Баъди тайёр кардан сразу дар ами вай бардоштум, варенигирако бардоштум ша, духтаро. Бисёр бамазза шида буд. Мондум, камтар хунук шид, баъд ҳамроҳи фарзандон нон тар карда хӯрдем. Бисёр бамазза шида буд. Ман бисёртар ира сахтакша тайёр мекунам, ҳалвои сирхак, вай сахтак мешавад. Агар вай дида бошед дар наворҳои пешинаи ман, хеле сахтаки хушрӯ мешавад, ранги орд мешавад, хеле сахтаки мулоимак, вай хӯрданашам аҷоибай. Лекин имрӯз ҳалвои тар кардам, тарак, яъне ки нон тар карда мехӯрем, бисёр бамаззае. Ман дар кӯдакиам ҳамин чиза бисёр хӯрдагиам, бисёр бамаззаҳай. Якта янгаи ман, бигем, ба ҷои модарам мешавад, дар вақтш, бигем, ки моро вай кардагиай кӯдакӣ, ҳамо янгам бисёр мепухт, бисёр бамазза мекард. Майдакиём да маззааш да ёдум ҳастай. Ҳамия ки дилам кашид, худам хестам, ай пеши худам тайёр кардум, ҳамин як ба як монанд шид, духтаро. Ай пеши худам не, ман рецептша, конечно же, пурсидам, духтаро, чӣ медозанд, чӣ хел мешавад, лекин якум бор тайёр кардам ҳалвои тарака. Бениҳоят аҷоиб, ба чени дилам омад. Ҳамин чиза ман хостеста будам, ҳамин хеле тайёр кардам, духтаро. Баъзан вақтҳо мешавад, ки чизеро ман мехоҳам, када наметавонам, баъд зиқ мешавам, мегӯям, не, ранги вай нашид. Не, имрӯз ранги ҳамун чизе ки ман мехостам, ҳамун шид, духтаро. Чӣ хеле ки десед, сирхаки хушрӯаки тараки, вайш ранги суманак, ғафсак, хушрӯ, бамазза, духтаро. Анам хел бардошта гирифтам да варенигирак, духтаро. Ба мо бо иштиҳои таом, ба шумо тани сиҳату хонаобод, духтаро. Тайёр карда бинем, бениҳоят бамазза мешавад, бениҳоят, ами хонагӣ да, чисто домашний. Хай, духтарои азиз, рақамҳои ман барои ҳамкорӣ кардан, барои бор заказ кардан ва барои ҳамкорӣ дар рӯи экрана. Ба рақамҳои ватсапи ман муроҷиат кунед, духтаро, 24 соат ба шумо ҷавоб медиҳем. Навори мо давом дорад, духтаро, шаурмаи хонагӣ. Тамошобинои азиз, дар инҷа картошка вай кардам, жарить кардастам, туз кардам, намак кардам картошкама, духтаро. Равғана ҷӯш кардам, баъдан картошка дохта гирифтам. Рости гап, сковородкаи ман антипригарный ҳаст, бисёр сирх намекунад, ягон чиза намесӯзона, сирх намекунад, бисёр вақт меравада. Ба ҳамин хотир равғана ҷӯш карда будам, лекин картошкам хеле сирхаки ба чен дилам нашид. Баъд, духтаро, шумоам ҳамхел ҳастед, ранги мама картошка тайёркуниро ба як хотир шу мебинем, ки анами равғанҳо дар рӯи газ мепаранд, дар ҳама ҷо равған мешавад, бисёр нороҳат мешавам. Ба ҳамон хотир хиёл мекунем, ки дер дер картошка бирён кунам. Духтаро, барои шаурмаи мо сосиска дар кораи, колбаса бошарам мешава, помидор, бодринг. Ман хеле шаурма тайёр мекунам, карам кӯдакҳои ман намехӯранд, духтаро, намедозам. Сосискаро реза карда мегирам, духтаро, ҳамаша дар навор нишон додагим. Сосискарам хеле дароз дароз реза мекунам, жарить карда мегирам як бор, баъд тадри шаурма медозам. Помидор, бодрингам реза мекунам, духтаро, баъд соус тайёр мекунам. Дар соусум майонеза қади кетчуп аралаш мекунам, дар дани шаурма медозам. Кӯдакҳои ман ки бодрингу помидору ваё намехӯранд, шаурмаи ваёра дигар хел кардагим. Ҳамаша, духтаро, дар навор нишон додагим. Касоне ки хоҳанд, ки дар хона шаурма карда хӯранд, марҳамат. Рецепти ай ҳама осони шаурмаи домашний, духтаро, бениҳоят рецепти осонай ва бовар кунед, бениҳоят бамаззаҳай. Ҳозир дар беруно последнее время шаурма мехӯрам, шаурмо мазза надоранд, духтаро. Дар хона ки омӯхта шидагим, тез тез қати кӯдаконам хеле дар хона шаурма карда мехӯрам, барое ки тез тайёрай, худат теза тайёр мекунӣ, мехӯрӣ. Ба ҳамият чиш хубае, ки тамошобино, чизе ки фора дар дараш медозӣ, мехӯрӣ. Сыр бошад, сыр медозӣ, духтаро. Хай, кӯдакҳо карам намехӯранд, худм карам, перец ё острый, ҳамин чизе фора медозӣ, мехӯрӣ да, духтаро. Хай, тамошобинои азизи ман, навори мо давом дорад. Барои ҳамкорӣ кардан рақамҳом дар рӯи экране, духтаро, муроҷиат кунед. 24 соат бо шумо дар связь ҳастам. Барои бор заказ карданам, духтарои нозанин, барои ҳамкорӣ карданам ба рақамҳои ватсапи ман муроҷиат кунед. Ҳама вақт дар алоқаем, духтаро. Навори мо давом дорад, духтаро. Подписаться кардана ва лайк мондана фаромӯш накунед, тамошобино. Дастгирии шумо пешравии мо мешавад. Ай ҳаматон миннатдорум, духтаро, апаву хоҳарои азиз, ки маро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, то ба имрӯз бо ман ҳастед. Ай ҳар яки шумо, духтаро, ай замин то осумон миннатдорум, тамошобинои худам. Навори мо давом дорад, духтаро, бо мо бошед. Гар бимирам дар ғарибӣ, Тоҷикистонам баре, мурдаи ман пеши чашми модари ҷонам баре. Гар бимирам дар ғарибӣ, Тоҷикистонам баре, мурдаи ман пеши чашми модари ҷонам баре, то бигиряд охирин бор, бишнавам овози ӯ. Тобути ман Тоҷикистон пеши хешонам баре, то бигиряд охирин бор, бишнавам овози ӯ. Тобути Тамошобинои азиз, дар инҷа майонезный соус ай, соуси сафед ай, духтаро. Мешавад, ки майонез дар ҷош будозе, чӣ хеле ки дар навор нишон додестам. Хушрӯ карда аралаш мекунем. Барои дри шаурма дохтан ҳамаи соуси майонезный ё ки худи майонез дар кор мешавад. Чӣ хеле ки шумо дестед, духтаро, дар ҷа помидор, бодринг, сосискаро сирх кардагим, картошка дар кор барои шаурмаи мо. Ва агар касе ки хоҳад, карам, капуста андоза, дар дараш острый перец андоза, майонез ва хеле чили медозам ман барои худам дар дари шаурмом, духтаро. Лавашҳои мо, духтаро, ози ман нишон додагим, ин магазинҳои Магнит, Пятёркода ҳастай, сырный лавашай. Манам хеле лавашҳои сырный бениҳоят бамаззаи, духтаро. Ай дигар лавашҳо майдатарай, лавашҳои обычный ко айвай майдатарай, лекин бениҳоят удобный, бениҳоят бамаззаи, духтаро. Ман дар ҷои печондани шаурмаро нишон додам, тамошобинои азизи ман. Аввал майонеза мемонем, соуса мемонем, баъдан помидор, бодринг, сосиска, хай, чизе ки дилтон кашид, дар болош мемонем. Баъд шаурмаро хушрӯ карда мепечонед, духтаро. Ман ин шаурмаро барои кӯдаком тайёр кардам. Кӯдакои ман помидор намехӯранд, острый соус намехӯранд, капуста намехӯранд. Барои ҳамин фақат бодрингу сосиска, баъд майонез андохта печонда гирифтам, духтаро. Дар навор нишон додагим. Чӣ хеле ки шумо дидастед, духтаро, аввал майонез меандозем, баъдан чӣ хеле гуфтум, бодринг, помидор, ҳар касе ки чизе дилаш мехоҳад. Ман даҷа барои кӯдаком кардагим, гуфтум, нишон додагим, тамошобини азизи ман. Дар вақти шаурма печондан муҳим ҳамие ки, духтаро, шаурматона хушрӯ мустаҳкам печонед, барое ки дар вақти сковородкада монда ҷӯш кардан да ҳуй шида даҳанаш шаурмаотон рехта нарава, ё дар вақти хӯрдан ҳам хеле ҳуй шида рехта нарава, неудобный набошад. Ба ҳамон хотир дар вақти печондан бодиққаттар бошед, барое ки вақти печонданда ҳуй мешавад шаурма, дар вақти жарить кардану хӯрдан неудобно мешавад. Вақти печонден сахт хушрӯ печонед, духтаро, ба мазза мешава, хӯрданашам осон мешавад, тамошобинон. Чӣ хеле ки шумо дидед, майонез кардум, бодринг кардум, сосиска андохтум, баъд камтар картошка фри андохтум, картошка фри хонагӣ. Баъд боз майонез андохта хушрӯ карда печонда гирифтум. Ҳамаи шаурмома як хел карда печондум, дар ҳамин мискачам чиндум. Баъд сковородкама ҷӯш карда, духтаро, дар сковородка шаурмаро таф дода гирифтум, барое ки мо тостер надорем. Ба ҳамон хотир дар сковородкарам шаурмаро сахт карда мешавад. Барое ки то шаурма ҷӯш нашавад, сахт нашавад, атрофш сирх нашавад, ба мазза намешавад. Ҳамин лавашое ки ҳозир дар дасти ман аста, полусырой лавашай, нимхом лавашҳоай, ё пухтагиану 100% пухтагӣ нестанд, яъне ки ёро як бор дар сковородка таф метӣ, бениҳоят аҷоиб мешавад. Манам хеле карда шаурмаро ҳамаша печонда гирифтум, ҳар хел карда. Якташда острый андохтум, якташда острый наандохтум, хеле печонда гирифтум, баъдан сирх кардум, духтаро. Бо мо бошед, навори мо давом дорад, ҳамаша нишон дода гузаштагим, духтарои азиз. Тамошобинон, барои ҳамкорӣ кардан, барои бор заказ кардан ва ё барои ягон саволу ҷавоб кардан, духтаро, апау хоҳаро, номрои ман дар рӯи экранай, марҳамат кунед, ба рақамҳои рӯи экран буда муроҷиат кунед. Ман бо шумо 24 соат дар связьм. Тамошобини азизи ман, видеои мо давом дорад. Барои ҳамкорӣ гуфтум, духтаро, рақамҳом дар рӯи экрананд. Бо мо бошед, духтаро. Подписаться кардана ва лайк мондана фаромӯш накунед, тамошобини азиз. Дастгирии шумо пешравии моҳай. Ай ҳаматон миннатдорам, ки то ба имрӯз бо мо ҳастен, дастгирӣ мекунед мора. Аз замин то осмон аз шумо миннатдорам, духтаро. Бо мо бошед, навори мо давом дорад. Худоё, бо ту шиносум намекард, ба ин ғамҳо гирифторум намекард, ба ин ғамҳо гирифторум намекард. Чунон сӯхтам дар ин синни ҷавонӣ, Худоё, кошки пайдоюм намекард, Худоё, кошки пайдоюм намекард. Месӯзама, месӯзама дар ишқи ту, дар ёди ту. Месӯзама, месӯзама дар ишқи ту, дар ёди ту. Месӯзама, месӯзама, эй ёри беҳамтои ман. Месӯзам, месӯзам. Худоё, бо ту шиносум намекард, ба ин ғамҳо гирифторум намекард, ба ин ғамҳо гирифторум намекард. Чунон сӯхтам дар ин синни ҷавонӣ, Худоё, кошки пайдоюм намекард, Худоё, кошки пайдоюм намекард. Месӯзам, месӯзам дар ишқи ту, дар ёди ту. Месӯзам, месӯзам, эй ёри беҳамтои ман. Месӯзам, месӯзам. Азизам, ту гули боғи баҳорӣ, дилам ро бурдаӣ, парво надорӣ. Дилам ро бурдаӣ, парво надорӣ. Туро ман хондаям маъшуқаи худ. Маро кай ошиқи худ мешуморӣ? Маро кай ошиқи худ мешуморӣ? Месӯзам, месӯзам дар ишқи ту, дар ёди ту. Месӯзам, месӯзам дар ишқи ту, дар ёди ту. Месӯзам, месӯзам, эй ёри беҳамтои ман. Месӯзам, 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 месӯзам. Тамошобинои азиз, чӣ хеле ки шумо дидастен, духтаро, шаурмои мо омода шид. Картошка сирх кардам, духтаро, имрӯз шом. Баъдам хеле шаурмои хушрӯ печондум, духтаро. Хӯроки шоми мо омода шид, тамошобинои азизи ман. Бо мо бо иштиҳои таом, ба шумо тани сиҳат, хонаи обод. Анам хеле шаурмои бамаза ҳамроҳи оилаотон тайёр карда. Шумо ҳам, тамошобинои азиз, ҳамроҳи оилаотон анам хеле шаурмои бамаза тайёр карда хӯрен ҳамроҳи фарзандотон. Хай, духтаро, хонаи обод, тани сиҳат ба шумо таманно дорум. Бо мо бошен.